амода салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва ман имрӯз барои шумо якчанд роликҳои даҳшатоваре омода сохтам, ки баъд аз тамошо кардан дар ҳайрат меафтед. аммо пеш аз сар кардани ролик дӯстон, ба канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. дар ин видео дӯстон якчанд блогерони ҷанубӣ ҳастанд. ин блогерҳо бо як ҷои кӯҳна мераванд ва мехоҳанд ки дар ин ҷо таҳқиқот гузаронанд, ки дар ин ҷои кӯҳна ягон чиз ҳаст ё ин ки не. аммо вақте ки онҳо ба даруни ин ҷой медароянд, дар ин ҷо ягон чизи ғайриоддиро намебинанд, фақат садои ҳархеларо мешунаванд. аммо вақте ки онҳо ба подвали ҳамин ҷой медароянд, дар он ҷо як чизи хелом аҷоиб ва ғайриоддиеро мебинанд, ки аз худаш як садои бадҳайбатеро мебаровард. Eres un demonio, muéstrate. Muéstrate. Muéstrate, demonio. No manches, es abajo. ¡Oh! ¿Qué es eso, güey? No manches. No te pases. ¿Qué onda? Mira. No mames, güey. ¿Qué es eso, güey? ¡Oh! No manches. ¿Qué chingados es eso, güey? ¿Qué chingados es eso? ¿Qué chingados es eso, güey? Tranquila, Maga, tranquila. ¿Qué chingados es eso, güey? Muéstrate. Muéstrate, Yo te demonio. ordeno, yo te ordeno. Muéstrate, demonio. Sea lo que seas. Balak, Belfegor, Astarot, Belcebú, Asmodeos, Mamón. ¡Oh, beso! ¡Beso, güey! ¡Beso! ¿Qué es eso? ¡Beso! ¿Qué es eso? ¡No manches! ¿Viste la cara? manches! Otra vez. ¡No! ¡Te pases! Güey, le metías el cabrito. Güey, creo que ya es suficiente, güey. ¿Qué es eso? No seas güey. No sé qué sea. No seas No, tranquila, madre. tranquila. Está muy mal, Cabrón. Gente ahí. Gente. Acaba de pasar alguien. A ver, aguas con el hoyo, Acaba de pasar alguien allí. Lo acabo de ver clarito, güey. ¿Qué quieren? ¿Quién tienen allá abajo? ва ин дар ҳақиқат чӣ буд, инро то ҳол касе намедонад. баъзе аз одамҳо дар комментарияи ҳамин ролик мегӯянд, ки ин рейк аст, аммо баъзеашон мегӯянд, ки ин ягон ҷондори зеризаминӣ аст. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? якчанд ҷавон барои шикор ба ҷангал мераванд, лек вақте ки шаб мешавад, ин ҷавонҳо худашон шикор мешаванд. ин ҷавонҳо дар якчанд дақиқа ҳис мекунанд, ки онҳоро гӯё касе пайгирӣ карда истода бошад. аммо баъд аз якчанд лаҳза як чизи ғайриоддӣ ба яке аз онҳо ҳамла мекунад. Que é isso aí, mano? Que é isso? Parece um cachorro. Ô, Yuri, atrás de vocês aí, atrás de vocês. Vem aí, mano, Que é isso, velho? Oh! Nós viu, Lucas, nós viu, mano. Ele correu pra mata, mano, correu. Que era isso, viu, mano? Ele foi correndo. Parece um cachorro correndo, mano. Será que é ele? Deve ser ele, deve ser o lobisomem. Tur! Que é? Torci o pé assim, vai. Gordinho, fica de olho aí, fica de olho aí. ва вақте ки ин ҷавонҳо ба сӯи ин чиз тир мепаронанд, ин чизи ғайриоддӣ дар якчанд лаҳзаи кӯтоҳакак нопадид мешавад ва барои ҳамин ҳам ҳеҷ кас гуфта наметавонад, ки ин чӣ аст. лек дар ҷангал дар ин вақти шаб ин гуна чизро дидан ба фикри ман ин хело ҳам даҳшатнок аст. ин видеоро бошад дӯстон, як шаҳрванди Соединёни Штати Америка ба навор гирифтааст. ба гуфти ин зан, гӯё ин ки дар хонаи ӯ ҷинҳо зиндагӣ мекарда бошанд ва ин ҷинҳо ба оилаи ӯ зарарҳои хело ҳам зиёд расонда бошанд. ва дӯстон, биёед хубаш ролика то охир тамошо мекунем.
баъзе аз одамҳо дар комментария ҳамин ролик мегӯянд ки дар ин хона дар ҳақиқат ҷин аст, аммо одамоне пайдо мешаванд мегӯянд ки ин ролик фейк аст. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? фикру ақидаи шумо оидин дар комментария. ва бо ҳамин видеоролики имрӯзаи мо ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.